бозори чорпо дар остонаи иди қурбон гарм аст. чорпопарварон аз гӯшаҳои гуногуни кишвар моли худро ба ин ҷо оварданд. харидорон метавонанд аз ин ҷо буз, гӯсфанд, гов ва ҳатто уштури қурбонӣ пайдо кунанд. фурӯшандагон мегӯянд нархҳо назар ба соли гузашта боло нарафтаанд. соли гузашта як буза агар мо 1000 сум мефурӯхтем, як линга орд як 230 сум 240 сум буд. ҳозир имсолам ҳамон 1000 сума як буз. нархи орд 300 чанд сомон. ин ба агар гирем агар имсол бо мол арзон аю қимат не. аммо харидорон ақидаи дигар доранд. онҳо мегӯянд дар баробари дигар молу маҳсулот қимати чорвои қурбонӣ низ соли ҷорӣ боло рафтааст. соли гузашта 1800 сом монда. имсол чанд? 2200-300 вам хада. шаҳрдории душанбе аз чанд сол пеш забҳи чорворо дар наздики манзилҳо манъ карда барои ин ҷойҳои махсусеро муайян кардааст. идҳои қурбон ва рамазон на танҳо талабот ба молу маҳсулот, балки сафар ба минтақаҳои кишварро меафзояд. ҳама мехоҳанд ин идҳоро дар ҳалқаи хонавода ҷашн гиранд. ин сабаби боло рафтани роҳгиро низ мешавад. ҳанӯз 3 рӯз монда ба иди қурбон, роҳгиро ба ҳама самтҳои кишвар баланд шуда, норозигии мусофиронро ба бор овардааст. بیشتر 60 سوم 70 سوم دو 100 سوم شده یک مسافر یک پاساژیر 100 سوم هر سال هم خیلی میچید انا خبر میبردورن کمتر. огоҳон мегӯянд ҳарчанд оростани дастархони бо шаҳомати идона дар тоҷикистон маън аст, сокинон бо ҳар роҳу восита дар рӯзҳои ид хони сер харҷ мекушоянд, ки сабаби болоравии нархҳо мешавад.